Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Апаҷону, хоҳарҷонои азиз, меҳмонони канали Оилаи Тоҷик дар Екатеринбург, подписчикои азизи канали мо. Имрӯз мо қадди Сабрина хостем ки қадди шумо як суҳбати рӯбарӯ дошта бошем. Салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастен, сеҳату саломат ҳастен. Сабрина қамазаш неста грипп шидагиай. Мадани гузаронда кам-кам ҷои худма нағзис накардистам, лекин зеравно включат кардем камерамона барои включат кардан, барои гап задан. Гуфти рӯзҳо повод ҳастай. Якта камтар праздникай бигем, хато намекунем. Чанд праздникай? Имрӯз не, 9 январда. Моҳи январа. 9 январда канали мо 3 сола шидай. Ровно 3 сол пас. 3 сол пеш. 3 сол пеш. Мо каналмона кушодем. 3 сол пеш 9 январ мо каналмона кушодагӣ будем. Якум видеора ман 9 январи соли 2021 мондагиам. Инами хел 9 январ шид. Рӯзи 9 январ мегӯм ки имрӯз 9 январа чӣ хел праздник боша. Фикр кардистам, як ба ёдам зад ки ман дар ҳамин 9 январ канал кушодагӣ будам. Инами хел кор дабудам, дигар чӣ хел кор мешавад, натонистам видео када. Серам гуфтам ки чӣ айда, серам чӣ хел бо идай барои мора каналмона мо нағз мебинем. Каналмона мо пеш мебарем. Барои ки айрӯи каналмо мо чанқа пешравӣ кардистем. Чӣ хел мо канала кушодем Сабрин? Чӣ хел мо канала кушодем? Ози хай мо камтар накл мекунем. Кучам гапзан чӣ хел канала кушодем? Барои чӣ? Барои ки як сабаб шаям буд ки зиқ мешидам фақат рости гап дар ҳамин ғарибиё. Мо ай 20 сол зиёда ки дар Россияем кор мекунам, қадди рӯзҳо дар садди кор мекунам, воспитательницаям. Ман педагогический институтам омадагиам, дар садди воспитательница кор мекунам. Серамно чӣ хел фаҳм кор намерам, меоям оидами кор гап мезанем, қадди ҳамон рӯзҳо тамом. Мисол мо ягон рафтомад надорем, мисол ягон дугонагарӣ надорем, қадди ягон кас зиқ мешавем. Баъд фақат ҳамин ранги бисёрами занои худмонборӣ, бисёрами мисол ҳамаи имрӯзи одамо чӣ хел дар ютуб шидагӣ тамошо мекунанд видео. Ман дар омада тамошо мекардам видеои духтаракҳои тоҷика, Саодат. Ай Саодат ози неста, Саодат намедонам барои чӣ. Ай Саодата тамошо мекардам, Хосият, баъд Мавзуна тамошо мекардам. Чхалеки мадаем мисол ини як ман фикр мекунам ки як эҷодкорӣ айда. Ҳар кас наметавона мисол видео карда, мисол гап зада, нишон дода, влог карда, мисол зиндагиша. Ин як таланта, як ҳинар, ҳар кас надорад. Очам вақташ да, ёш будай. Ози пир шида очам хаё. Роз хай кайки студентка будай, радиокомитетани кор мекардай, фақат газета менависондай, да? Ҳикояу мақола менависонам. Эҷодкорӣ қати машғул будам. Очерки. Дар радио, дар телевизион хел гап мезанам. Барои ҳамин очам фақат орзу дошта ки ягон гап зана, ягон навор бикуна, да? Ягон телевидениеда боша, ёки ягон чиза, инам хеле. Дар сари пириём орзуҳо мина ҷомаи амал пӯшид. Бисёриё мегӯянд ки бисёриё менависанд хетеро ки шумо чӣ кор мекунед дар ҳамин ютуб, ҳамаро шарманда кардагиед. Тоба мегӯм мо чӣ шарманда кардем? Мо кор мекунем, мо пул зарабатоват мекунем, мо ягон кори бемаънӣ накардаем. Ҳамон одаме ки менависи худат, як бор худта бирор нишон буде ки худат, баъд дигарора гап зан, ҳозир бо ҷанга сар мекунам. Хай таваккалшон ба Худо, мо имрӯз ҷанг намекунем, мо имрӯз ҳатто ҳамаро раҳмат мегӯем, ҳамаи подписчикомона раҳмат мегӯем. Ки шумо фақат катимон ҳастед. Инами хел. Чӣ хел шуд ки ман канала кушодам? 9 январ буд, как раз 3 сол пеш, ҳамин соли 2021. Мо каникули ҳамин чӣ будем, да? Зимистона, соли навӣ. Дар хона меиштам, дигар зиқ шида коромо мекардам. Бачаҳо меомаданд мегуфтанд чӣ фақат ҳамин мисол шидагиам хона да зиқ шида, намехезем бирем қададам ягон ҷо, хай тамошо бирем, кино бирем, ягон ҷо бирем. Баъд вай ҳамин 9 январ дар хай уговорит мекарданд, қададаш киномон рӯй карданд, парк хаус чон билет гирифтанд, через интернет рӯй мекарданд. Рафтем машина, баъд амира бара рафтесам, як ҳамин фикр дар сарам гуфтам бестам камераро включат кунам, қас снимат кунам. Баъд дигар снимат кардам, раҳора снимат карда рафтам, гап зада рафтам. Ин ҳами буд якум видеои мо, видеоро амрӯз партофтам каналамда. Ин ҳами хел баъд оста дидам дигар гап задам, бо як видеои дигар кардам, магазин рафтан мона, бо як видеои дигар кардам, гап задам ки дар садӣ кор мекунам. Мисол ҳама хел дигар подписчикҳо ҷамъ шиданд, одамо канали моро нағз қабул карданд.
рӯз ба рӯз бисёр шидан подписчикомон, одамое ки мисол канали моро тамошо мекунанд. бениҳоят хурсанд шудем. мисол шиносиҳои бисёр пайдо кардем, апа хоҳар шудем, мисол бисёр ҳам суханҳои нағз менависонданд ки гапҳои и як дар хейтир дар мобайни ӯ вообще раствариться мешавад, наметавонад дигар. Так что мо парвои гапи шумо надорем. Ина мехел. Баъд вай моҳи январ буд бо дар хонаи мо хеле дар хонаи падару модар мусибат рух дода. Чӣ ба ҳамаи шумо маълуме? Моҳи майда. Ман чӣ гуфтам? Не, моҳи январ ман каналам шудам, моҳи майда буд. Дигар чӣ хеле ман рафта натонистам. Дилам пур дигар сразу нависондам дар каналам ки хеле дар хонаи мо мусибат рух дода. ҳамин хел одамо бисёр нависонданд, ҳамдардӣ баён карданд, дуои нек карданд, дуо карданд дар ҳаққи бародари ман, мисол дар ҳаққи мо ки мисол моро сабр буда. Хулоси калом бениҳоят шудам. Имрӯз миннатдории худро баён мекунам ба ҳамаи подписчикое ки аввал қатъи моанд, дар ғами мо мисол ғам хӯрданд, дар шодии мо шодӣ мекарданд, дилбардорӣ мекарданд мара дар ҳамин ғарибиё, модари мара дилбардорӣ карданд. Бениҳоят миннатдорам, бениҳоят шодам ки ман канала кушодам. Ҳамин қадар мисол апаву хоҳарову бародарову қадар мисол одамои меҳрубон дар канали мо подписатсия карданд. Ҳамашон одамои зиндагӣ дида, одамои аламдида. Мисол канали мо хеле несте ки подписчикомон гуфти гапҳо чӣ бошанд. Мегӯям ку мёртвые подписчики хеле нестанд. Ҳамаи подписчикои мо зиндаанд. Гуфти гапҳо зинда яъне ки активниянд. Гап мезананд, тамошо мекунанд. Ина мехел ҳаматонда мисол як ҷаҳон ташаккур мегӯям. Миннатдории худро имрӯз ман баён мекунам. Баъд бо чӣ хел ба момат омадак Сабрина ку қатъи очам як сол гузаштак баъд файрод кардам, баъд як мусибат гуфтам биё хай оча. Гуфти худаш ки ай ғам гирифтам омад. дар ҷа мегардондамаш ҳар ҷо, тамошош мебурдам. Ки ҷое ки мерафтем снимат мекардам, вид на жительстваш кардам, баъд гражданстваш кардам. Ина мехел очамам снимат мекардам, дуои нағз медод, фақат дуои нек мекард. Фарзандои ғарибам гуфта очам мани бисёр дилбардорӣ мекардем. ҳазор раҳмат. Сабрина ай рӯи каналам баъд мо пул кор мекардем, бо мо беҳуда бо чӣ намекардем. Ҳам и кори дӯстдоштаи мо ай бо чӣ хел ай кори дӯстдоштат ки бо пул зарабатавад кунӣ, бо дувайной бо нағзаш мебинӣ. Баъд вақте ки монетизатсияра ки маҳкам карданд, боз фабрика ма кор даромадам. Ҳозир бисёрам командаи ма калонай. қариб ҳамаям подписчикои одамое ки дар таги дасти ма кор мекунанд дар командаи ма, қариб ҳамаш ҳамин тамошобинои каналман, подписчикоман. Ина мехел ҳазор раҳмат. Бениҳоят шодам ки ман каналро кушодам. И канал барои мара як мисол чӣ хел бигӯям, як узви оилаи ма шидагия, як нимаи ами мо шидагия да. Каналмонро бениҳоят мо нағз мебинем. Дар 3 сол ҳамон рӯзи 9 январ 30,000 подписчик шид. Ина хеле рӯзи чанд рӯз дигар гузашта 3400 имрӯз 14 январ снимат кардем мои видеора. Намедонам хай имрӯз мепартоем, як пагоҳ мепартоем, рӯз дигар мепартоем. Нема хел. Дӯстони азиз, раҳмати калон шумода мо бисёр миннатдорем. Подписчикодани раҳмат, хейтиродани раҳмат. Короче, вот мо катиочам фақат видео мемонем. И ранги личный дневники мой. Мо фақат ягон ҳодиса бошавад, или ягон просто ягон праздник, ёки ягон повод шавад, ёки ягон просто рӯзи истироҳат. Мо обязательно влог мекунем, зиндагии худмона нишон медиҳем. Шумо ранги оилаи моен, ранги семьяи моен. Мо шумода нишон медиҳем, фақат видео мекунем, поделиться мекунем. Ина мехел дӯстони азиз, раҳмати калон ки шумо фақат лайк мемонед, комментарий нағз менависен, ки шумо ҳамаи видеои моро тамошо мекунед. Ина дӯстони азиз, барои ми раҳмати калон ами зиндагида ки мо ба ҳамаи орзуомон расидестем. И оли началай, и оли мо нав боло рафтестем. Иншаллоҳ бо ҳамаша пеша равиҳо. ҳами канал буда ки мисол ма вақте дар фабрика кор кардам, пешаи мисол фабрика кор даромадам, ма дахтаракора реклама мекардам. Мисол бо зарабатват мекардем ай рӯи мисол каналмон. баъд бо худам кор даромадам. Одамо будан менависонданд ки апаҷон агар иқа кори нағз мешид, хто намедромадем дар фабрика.
гуфтам рӯзаш меояд ки ман ҳам дар фабрикаи кор наметавонам. вақте ки учама ҳамаи документаша кардам, хона равонаш кардам, баъд уже регистратсия шидам дар фаберлик. Ина кор кардисам, сад бор шукронаи худо. кори бениҳоят хубае, ҳама хел нағз, мисол пул ба даст меорем, зиндагиён бо хубтар шидагиае, рангина, ширин шидагиае. Духтаракҳои бисёр, апахӯҳарҳои бисёр пайдо кардагием, ки мисол ҳар бор апаҷон гуфтанда як қабат гуфти гапо гӯшт мегирем. ҳамқа хурсанд мешам. Инам ки ҳама каса кор кардистем. агар шумо хоҳиши кор кардан дошта бошем, биёен ҳамроҳи мо кор мекунем. ба ҳамаи орзуҳомон якҷоя мерасем. Достони азиз, биёен кати мо кор кунем дар фаберлик. Обязательно ба ҳама орзуотон мерасем. Обучение бесплатно, регистрация бесплатно. Биёен кор кунем кати мо. Ҳама ба орзуошон расидастанд, шумо немерасем ба орзуотон. дар канали мо обязательно обуна шавем. шахсоне ки обуна шидаги нестем, барои ки ман нигоҳ мекунам, ягон бор мисол мо 30,000 подписчик дошта бошем, зиёд моро тамошо мекунанд. 150,000 нет мешава просмотр, 200,000 немешава. барои ҳамин шахсоне ки подписатсия кардаги набошен, шумо ҳам обуна шавем, ки шумодани увидимлени биёя, видеоҳои шавқовар рангини мора чтоб пропускат накунем, тамошо кунем. ҳазор раҳмат мегӯям бо як бори дигар, ки инқадар суханҳои нағз мегӯед, модар суханҳои ширин мегӯед. бовар кунед, мо ҳам шуморо аз таҳти дил дӯст медорем, ҳурмат мекунем. ҳазор раҳмат, ки духтараки мара дуоҳои нек метен, суханҳои ширин мегӯед. лекин ҳамин як гапа бугӯм, ки барои шавҳаркунӣ нанависем илтимос. духтари моли майдай, ҳазор раҳмат, миннатдорам барои суханҳои хубтон. мисол моли нағза мисол харидор мешава одам, миннатдорам, лекин духтари моли майдай дар мактаб мехонад, на 15 солаи, ҳама хел калони битова, дар видео ҳам хел калон метавад, майдакай 15 солаи. барои ҳамин ин хел гапора илтимос нанависем. аз ҳамаи шумо миннатдорам, ҳамаи шуморо дӯст медорам. хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошем. дар ҳамин ҷо видеои худона ба охир мерасонем. Достони азиз, ҳамаи навораи моро тамошо кунен, обязательно лайк бимонен, комментарий нағз бинависен, обязательно обуна шавен, бо биёен кати мо фаберликда кор кунем. дар рақамҳои болои экран бинависен дар WhatsApp, мо шуморо обязательно корро мефаҳмонем. Инами хел достони азиз, навори мо ба охир мерасад. Хайр достони азиз, бо мо бошед.